ассалому алайкум дӯстони азиз, дар шабакаи роҳнамо мубориз аҳадов ҳастам. зиёда аз 1,5 миллион тоҷиконе ки дур аз ватан қарор доранд, мушкилоти асосии онҳо рӯбарӯ шудан бо пулис аст. видеои имрӯзаи мо маҳз ҳамин мавзӯъро дар бар мегирад. мо дар ин видео ба шумо мефаҳмонем ки ҳангоми рӯбарӯ шудан бо пулис чӣ гуна рафтор намоед, чӣ гуна муомила кунед ва кадом қонунҳоро бояд донед. лекин дӯстони азиз, пас аз тамошои видео ба шумо тавсия намедиҳам ки ҳатман ин корро иҷро кунед. чунки дар баъзе ҳолатҳо ин гуфтаи мо ба шумо кӯмак мекунад, шояд дар баъзе ҳолатҳо баръакси ҳол бошад. ин аз худи шумо вобаста аст. дӯстони азиз, ман ягон юрист нестам. ҳамаи маълумотҳои қонуние ки ба шумо мегӯям, ҳамаин аз рӯи хондан ва омӯхтанам аст. қонун дар бораи пулисро баъдан ба шумо тавсия медиҳам, худ даромада хонед, баъдан аз рӯи он амал кунед ва худро эҳтиёт намоед. Окей, Наврӯз. Как раз реклама дорам. Ино камтар саросима фурошам омадагӣ борборкунӣ оғоз кардан. Агар бор дошта бошед, марҳамат ба ин рақамҳо занг занед. ҳатман бори шуморо соғ саломат бурда мерасонам. худо хоҳад. Окей, Муҳиддин. Как раз реклама дорам, ози сиёмка ба. Гап нест, майлаш. пул метиҳад намемонад нафас кашидӣ. агар ба сарҳади Қазоқистон рафта набошед, марҳамат ба ҳамин акаи Муҳиддин занг зада рафта биёед. Шуморо худо хоҳад соғ саломат ба сарҳади Қазоқистон бурда меоранд. акнун навбати телефонҳо. дӯстон, агар телефонҳоро бо нархҳои дастрас харидани бошед, метавонед ба ин рақамҳо занг занед. телефонҳо ба тамоми стансияи метрои Москва тариқи курьер, ба дигар шаҳрҳо бошад тариқи почтаи Россия равона мекунад. ҳатман занг занед. рафтем. пеш аз тамошои видео як чизи муҳимеро мегӯям. дар поёни видео ва комментария қонунҳоеро мегузорам ки ҳангоми тафтиш ё дағалона рафтор кардани пулис барои ҳимояи ҳуқуқҳои шумо ҳатман лозим меояд. метавонед даромада хонед ё сурат гирифта монед. муҳоҷиронро пулис ҳақ дорад дар 4 ҳолат тафтиш намояд. яъне 4 ҳолати асосиашро мегӯям. якум, агар муҳоҷир ба ягон ҷинояткор монандӣ кунад, дар ин ҳолат пулис ҳақ дорад тафтиш кунад. лекин пеш аз тафтиш бояд ба ӯ фотороботе ки ба ӯ монанд аст ё ин ки ҳуҷҷати тасдиқкунандаро ҳатман нишон диҳад. дуюм, агар муҳоҷир дар назди чашмони пулис ба ҳуқуқвайронкунӣ маъмурӣ роҳ диҳад, дар ин вақт пулис ҳақ дорад аз ӯ ҳуҷҷат пурсида тафтиш намояд. сеюм, агар муҳоҷир дар ҷойҳои маъншуда ва ҷойҳое ки аз тарафи пулис ҳифз карда мешавад бепурсиш дохил шавад, дар ин ҳолат низ пулис ҳақ дорад муҳоҷирро бурда тафтиш намояд. чорум ва қисми охирон, муҳоҷироне ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ба нӯшидан ё сигор кашидан машғуланд ё ин ки дар ҳолати мастӣ қарор доранд, пулис ҳақ дорад ки онҳоро дар ин ҳолат низ бурда тафтиш намояд. муҳоҷирон низ дар навбати худ ҳуқуқҳои худро доранд. якум, ҳангоми пулис аз муҳоҷир ҳуҷҷат пурсидан, аввалин дараҷа муҳоҷир ҳақ дорад ки нишон додани ҳуҷҷати тасдиқкунанда яъне удостоверениро талаб кунад. лекин моддаи 5 қисми 4 қонун дар бораи пулисро хуб дар ёд гиред ки дар чунин ҳолатҳо ҳатман лозим меояд. инчунин барномааш дар Play Market вуҷуд дорад бо номи о политсия ки метавонед скачат карда моддаи 5 ва моддаи 13-ро хуб аз худ кунед ки дар чунин ҳолатҳо бо пулис фаҳмонда тавонед. дуюм, муҳоҷир ҳақ дорад суҳбати худро бо пулис ҳангоми тафтиш сабти видеоӣ ё овозӣ намояд. агар пулис ба ин кори муҳоҷир зид барояд, ба ӯ фаҳмонед ки Конститутсияи Федератсияи Россия ин корро манъ накардааст. дар моддаи 29 қисми 4 Конститутсияи Федератсияи Россия омадааст, ҳар як шахс ҳақ дорад маълумотҳо ва хабарҳоро ҷустуҷӯ кунад, ҷамъ намояд ва ба дигарон расонад. мисол, ба наздикӣ як видеоро дар шабакаи Голос Мигрант дида будам ки як бачаи тоҷикро пулисҳо паспорташро гирифта ба спецприёмник бурда дар он ҷо гуфтанд ки ин бача ҳеҷ ягон ҳуҷҷат надорад. паспортма гирифтааде метро киюсида мара сари суд бировардан, студентский суд бировардан менто омадан самолётский короче отдел самолётский се амҷа будам метро гирифт гуфт ки ту паспорт надорӣ. ман гуфтам чӣ хай надорам, марда киюси қабилам паспорт ма гирифтам, додум паспорт. Ну фамилия ма шазадам.
рӯз омада инспектор қатихай бугу карда ки гу паспорт дори гуфту мо гу паспорт ту неста адела гумшуда адела гирифтам метро кисида гирифтам Милисои кадом адел буда? 21 аз ин рӯ тавсия медиҳам ки ҳангоми тафтиши ҳуҷҷатҳо телефонатонро гирон кунед, пулисҳоро ба навор нагиред ҳам ақаллан кӯшиш кунед ки ҳуҷҷатҳоятон дар навор биёяд. дар сурати чунин ҳодисаҳое ки дар боло зикр кардам, ин навор шояд ки ба шумо кӯмак намояд. дӯстон, боз як чизи дигареро мегӯям. вақте ки дар кӯча бо пулис рӯбарӯ шудед, беҳтараш ба онҳо аҳамият надиҳед ва роҳатонро низ иваз накарда давом диҳед. онҳо психологияи одамро хуб меомӯзанд. агар ягон рафторатон иваз шавад ё ин ки ба сӯи онҳо бо диққат назар кунед, зуд омада шуморо тафтиш менамоянд. агар пулис барои тафтиши ҳуҷҷатҳо наздатон ояд, бо онҳо ҳеҷ вақт дағалона рафтор накунед ва хело бодиққат бошед. баъди тафтиш кардани пулис ҳама ҳуҷҷатҳоро як аз назар гузаронед, баъдан роҳатонро давом диҳед. хуб дӯстони азиз, ин буд якчанд маълумоте ки ҷамъ намуда пешниҳоди шумо гардондам. беҳтараш таманнои онро мекунам ки ҳеҷ як кадоми шумо бо пулис рӯбарӯ нашавед ва ин қонунҳое ки ба шумо гуфтем ҳеҷ вақт лозим наояд. ҳамаи шуморо худованд нигаҳбон бошад. хайр. ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз бо муризҷон амин телефонҳое ки бачаҳо заказ карда буданд ҳамаша ҷамъ кардем, равон кардастем. баъзеҳош дар инҷа кушодагӣ ҳастем ва бачаҳо хоҳиш карданд ки мо стекло занем, ба он хотир чандтоша кушодем. баъзеша аккаунт ҳам бачаҳо мегӯянд зада равон кунем. баъзе мардҳои мубориз аҳадов стекло зада истааст, ҳамчун баъзеҳоша аккаунт настройка мекунад. хайвана инош телефонҳое ҳастанд ки 64 07 инош навам бачаҳо хоҳиш накарданд, мо ҳам нига накушодем. Redmi 5 Plus яке аз беҳтарин телефонҳое ҳаст. инаш бошад A50, инаш Honor David Lite, беҳад аз инам зиёд бачаҳо заказ мекунанд. ҳозир Samsung Galaxy A30-ра муборизҷон стекло задам. инаш чие дар дасти ҳозир? Note 7 стекло. ман дӯстони азиз, бачаҳо занг задаистанд, заказ кардаистанд. кадомеша ки дар Москва бошад курьер хати равон кардаистем, кадомеш ки дар тамоми дигар областҳо бошад почта Россия хати то назди почтаи наздиктарини хонашон равон кардаистем. ба ҳамин рақамҳое ки мебинед занг занед, заказ кунед, беҳтарин моделҳоро шумо дар совет метиҳем.